тамошобинони азиз, занҳои азиз, модарои азиз, боз ҳам ҷои дӯстдоштаи шумо омадагием. Нигоҳ кунед, мағозаи Престиж. Эҷада чӣ хеле медонен, тез боракҳои фасони хушрӯра аксия эълон мекунанд, бо нархҳои дастрас пешниҳод мекунанд. Ина марҳамат, инами 35 сомоно ҳамаш 30 сомонӣ шуда будай. Нигоҳ кунед, ҳамихе футболкачаҳои хушрӯ доранд, платюшкача доранд, ҳамаи чи ҳастай. Кадом шакик дидестен ку 30 сомон. Мана ҳамаи ҳамино борои қиматӣ буданд духтаро. Мана бинен чи хушрӯанд, ҳамаш бори нав омадага 30 сомон. Кадомашам мегирен, ҳатман Престиж биёен, бинен, харидорӣ кунен. Ина ё размерои калон то подростковира ҳастай 30 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор шашум дарвозара подвалшина духтаро пеш лесенсадая мағозаи Престиж. Ина ку бо 20 сомон шидая. Иқа хушрӯча. Мана марама духтарако. Ана ин модело 35 сомон, на? 30 сомон. Ана ино 30 сомон. Духтаро аксияи зурай. Ина биёен духтарако. Барои фарзандотон и 20 сомон, на? Биёен барои фарзандотон харидорӣ кунен. Ина қисма бинен. Ина ҷинсакотон чанд сомон? 30 сомон. Ира бинен чиқа хушрӯвай. Дар ҳақиқат ҳам боро фасонакан, арзонан. Мана омада. Ана ино 45 сомон, на? Иш бо дигар хеле 40 сомонӣ метиҳанд. Хулоса, мана тамошо кунен, харидорӣ кунен духтарако. Распродажаи навбатии тамошобино дар Престиж. Марҳамат, нигоҳ кунед, ҳамқа куртачаҳои фасон омадай, футболкаҳои хушрӯ омадай 45 сомон бовар мекунед. Ҳамаш бори новинка. Қа хушрӯчани курто бори гуанҷӯ ая? Ҳамаш гуанҷӯ сифатҳои беҳтарин 45 сомонӣ. Марҳамат, касседа дар кора. Иҷода бо футболкаҳои размерои калони подростковиам омадай 45 сомон. Вай духтаронара бинени қа хушрӯчаян. Марҳамат, борои идонашон омадагиай дар Престиж духтарако биёен бо нархҳои дастрас харидорӣ кунен. 45 сомон. Баъд анаи моделака бинен иқа хушрӯвай. Ай бо расветка ҳаста? Ҳами размеро то чанда мешуда боша? Ира бинен. Размерои хушрӯ. Диден то 36 ҳатто мешидай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор подвали шашум дарвоза магазини Престиж. Марҳамат, биёен Престиж аз наздик тамошо кунен, харидорӣ карда мисолан ам хеле туҳфаҳо гирен. Вақте шумо бо аз Престиж харидорӣ мекунед, 5 та футболка мегиранд, шашумш туҳфа мешада зарим 45 сомон. Хулоса аз корзинка бо дар рафти навор ма аксиора шумода пурра мефаҳмонам. Духтарако, чӣ хеле диден навора футболкачаҳои фасони духтарона аз мағозаи Престиж ман нишон додам. Ана бо бачагишам омадагиай то подросткови размерора ҳастай. Ҳам хе хушрӯчаян. Ира бинен ҳам теннискош ҳастай. Ҳам анаи моделакора бинен чӣ хе фасонан. Расветкош ҳаст, размерош ҳаст. Марҳамат, бори донашон омадай нархҳо 45 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор шашум дарвозара подвалш мешава мағозаи Престиж. Марҳамат, ино 35, мана ино бошад 35 сомон. Мана бинен аз инам расветка ҳастай. Расветкои хушрӯча. Марҳамат, нависен бо маълумоти бештар аз хучон пайдо кунен духтарако. рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Ина боз ҳам футболкачаҳои фасони хушрӯтон ёфтагием. Нигоҳ кунед, дар Престиж омадай анамихе новинко. Нархошон 50 сомонай. Ина марҳамат, анаи намудуш ҳаст. Расветка доранд, бо аз ҳар як модел чандтаи расветка доранд. Манаи намудуш ҳаст, бинед чӣ хушрӯай. Юбкаҳо катиям, брукаҳо катиям аҷоиб меиста. Нархошон бошад 50 сомон. Бори оригинал, сифати беҳтарин. Баъд анаи қисмам биненда чӣ хе бисёрай боро. Ҳаминоям 50 сомон, на? Анаи рубашкаям 50 сомон. 40 сомон, на? Бои рубашка 40 сомон будай. Материалш аҷоиб фасон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор шашум дарвозара подвалш даян. Ина биёен аз наздик бинен. Анаи намудора бинен чӣ хе хушрӯчай. Тенниско и тараф 45 сомон, на? Мана марҳамат, размерои то подростковира ҳастай. Ина марҳамат, биёен Престиж аз наздик дида баъд харидорӣ кунен. Омада наметонен, нависен, доставкатон мекунанд. Иҷода ҳам духтаронаш ҳаст, ҳам писаронаш. Иноям 45 сомонанд. И қисма бинен чӣ хе хушрӯ. Ҳамаш 45 сомонӣ. Ина духтарако, ҳатман Престиж биёен. Наминоям хушрӯча. Мана 45 сомон. Манаи туркиям 45 сомон. Борои беҳтарин нархи шок.
буракҳои фасони тобистона омадагиай престиж да духтаракам хохшруан. Ира бинен 25 сомон футболкачавора диден. И 25 сомон бо кадомай 25 сомон? Мана ишам 25 сомонай хохшруан. Мана марҳамат духтараку 25 сомон беҳад сифатҳои хушрӯ доранд. Ина биёен бо аз наздик як буракак бинен бори гуанҷу сифатҳои олиш. Ина иношам 25 сомона. Мана бинен чӣ хушрӯчаянд. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор шашум дарвозара Падвалуш. Ина марҳамат мағозаи престиж. Биёен духтаро иҷода тез чӣ хеле медонен аксияҳои грандиозӣ мегзара. Ишам 25 сомон. Чӣ хеле нағз духтарако диден 25 сомон. Диден чӣ хеле фасонакан. Ҳам духтариш ҳастай, ҳам писаронаш ҳастай. Кадомеша ки гирен 25 сомонай. Марҳамат духтаро. Баъд иҷода бо 35 сомонаш ҳам ҳаста. Мана қисм бошад 35 сомонай. Мана ино 35 сомонай. Ина акция шид. Ё пеш чанд сом будан? 45 сомон. 35 акцияда 45 сомон шидаги буд. Ҳозир бошад бо акция кардагиян 35 сомон кардиян. Ина марҳамат ишаишта хушрӯ. Ана ин чандан? Хушрӯа 35 сомон майка шортика кабинет. Иқа хушрӯакае. Мана марҳамат духтаро борои беҳад фасон доранд арзонай. Духтарако бовар кунен шок. Инами медонен чанд сомонай? 35 сомон бовар мекунен. 35 сомон дар мағозаи престиж тамошобино успед кунен биёен грандиозная акция рафтеста. Ина 35 сомони ҷада бо майка шортик. Ана иноям 35 сомоная. Ҳамирам як буракак расветкоша нишон тиен. Ана ёшам кам мондагай. Духтаро расчётотона бигирен ушам кам мондагай. Мана иношам кам мондагай. На майка шортикакан 35 сомон. Успед каден миёен духтарако мебинен харидорӣ мекунен. Бисёр набудай дидена иқаи хушрӯвай. Мана 35 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор шашум дарвозара Падвалуш даян. Ина мағозаи престиж. Баъд иҷода бо 45 сомон дорена. Ана ино 45 сомонай тамошобино. Иам двоикачаяй. Айё бо доранд духтара. Духтаракои хушрӯ айё бо ҳастай. Ино медонен расветка кати омадага. Я бурак шортикакшам нишон тиен. Мана расветкош кати ҳастай. Мана биёен аз наздик бинен. Шортики хеле бирмудача будай диден духтаро. Дарозаки хушрӯвай. Хулоса иш 45 сомон. Анаям 45 сомон. Иам вай дорада? Инам хе бирмудача дора. Инам 45 сомон. Марҳамат. Бачагишам будай. Ишам 45 ая. Мана ишам 45 сомон. Марҳамат беҳад хушрӯ сифатҳои беҳтарин. Биёен бохтон аз наздик бинен. И борои наваям 45 сомон. Борои новинка бисёр доранд. Авое ки 35 сомон буд ку айваё кам мондагиай духтаро. тамошобино борои идона мепурсен. Ина марҳамат мағозаи престиж омадагим. Дохилша хостум шумода нишон дидем. Ҳама қадар киртачиҳои фасон омадагиай. Ира бинен ҳамаш сифатҳои олиян. Ҳамаш бори брендай. Марҳамат нархҳои беҳтарина. И киртаҳора бинен иқа хушрӯчаян. Тамоми цветош ҳастай дидена. Размеро ҳамаш ҳастай. Ира бинен фасонак. Ино чанд бошанд? хушрӯане. Мана марҳамат духтарако биёен бо аз наздик хитон бинен. Ина ҳозир нами намуд куром ира ҳамаи кӯдакон мепурсанд. Ира бинен омадай. хурсанд мешанд духтаракотон. Иноям ҳамин чанд расветка дорана. 60 сомон қанас дидена. Майдакш 45 сомон. Калонтаракош 60 сомон. Марҳамат духтарако ҳамаи ҳамино сабуки хушрӯан. Шушта мепушанд кӯдак садигравак да вариантиам қа хушрӯчаяй. Сабукак ира бинен. ҷопушак дам хушрӯ сабуки хушрӯ. хулоса буракҳои фасон доранд дар дохили магазини анами престиж. Баъдана инора бинен. Иё двоикаян. И материалша бинен духтаро чӣ хушрӯай. Мана шортикако кати ҳаст. Мана инора метонен ки харидорӣ кунен. Вай духтаро. И платьёра бобинен. хушрӯани платьячаошоне. Мана буракҳои необычный борои эксклюзив агар ковенку хоҳен ки фақат гудаки шумо дошта бошам хеле. Пас мағозаи престиж биёен буракҳои фасон бисёр овардагиян. Мана инора бинен охе. Инора бинен сафедчаша бинен охе чӣ қадar хушрӯчай. хулоса духтарона писарона ҳама намудуш ҳастай. ҳозир ман шумода бо медонен баёшам нишон метавонам писаронаошам тамошо кунен.
инояма ина бинен тамошобино паплинакая сабукак идвойкай роҳат мекунанд духтаракотон бовар кунен киртапоча духтагай диден чи хушучат ана инамуда бобинен аҷоиб ав паплинако диден чанд гулуш омадаги будай духтаро марҳамат мағозаи престиж биёен бозори корвон тарафи тилло бозор ира бинен шляпакати будай тарафи тилло бозор шашум дарвозара подвалаш биёен тамошо кунен харидорӣ кунен баъд пижама мепурсанд барои саадик барои хона марҳамат пижамаҳои фасон доранд престижда боҳози бори навда чанд намуд омада будай мана ё муслинан духтаро бовар кунен ина муслиновишам омадай анаи модели маечнишам омадай аҷоиб хушрӯ мана ин қисмам бинен инамино пижамаҳои оригинал дар престиж марҳамат ира бинен пижамаҳотон ай чанд сум сар мешава ай 65 сум сар мешада ина марҳамат то 5-6 размер ҳастай ина болорам бинен чиқа хушрӯчай бурукҳои тобистона омадая ҷинсакҳои сабукак омадагай озино футболкачиҳоро нишон додем ку духтаро аксия шидагай 50 сумиву 45 сомонӣ анамунода бо инам хеле вай омадай дидем бурукако иам 45 сумая вайш кофтичкаш кофтичка 45 сомонай бурук чанд бошад ва и 65 сомонай духтаро бовар кунен ҳамха хушрӯ ҳамито синф чандал доштаем подростковиро дорен хушрӯ духтарако марҳамат тамошо бино ма бурукакҳои тобистонаи духтаронаро нишон додум ҷинсакҳои тынкака ина марҳамат писаронашам омадагиай нархошон бошад 45 сомон 55 сомон размеро подростковиай то подростковиро дора майдашам ҳастай подростковишам ҳаст ҳамихе хушрӯчанд сабукакан шушта кӯдак мепӯшад роҳата ина бовар кунен аҷоиботай ҷинсакош бори гуанҷӯ сифатҳои олиш бори брендш биёен аз наздик аз престиж бо ина тамошо карда харидорӣ кунен духтаро ина футболкаҳо 35 сум 45 сомонай ана инако боша 45-55 сомон ҳамин гӯё ки 80-90 сомонда шумо як сар форма мекунен гудагда марамат биёен бо нархҳои дастрас бо касоне ки чандта мехарен ку бо арзонтон мекунанд бозори корвон тарафи тилло бозор шашум дарвозара подвалаш мағозаи престиж ҳатман омада буракошона тамошо кунен интихоб кунен нархҳои беҳтаринанд